боздошти бадномкунандагони мақомоти давлатӣ барои содир намудани ҷинояти одамрабоӣ ва тамаҷҷӯӣ. анҷоми низоми ҳарбии амонро ман фармондига гиромёр буд. Ман рафтам гиромдам. аз маҳалла болотар шахс номаш эълом будем, фамилияш намедонам. ҳамон нақша кардем ки гирем ва онҷо барем кӯшиш айд кунем. шаҳрташ куда пул гирем. тафсилоти ҷинояти махсан вазнин бо оқибати зарари ҷисмонӣ ва молу мулкӣ. $30,000 гуфтем, баъд $20,000 гуфтем. ин маблағ вазн мекунам. $1,500 дар дастам буд. Тиям қабул накарданд. Ман гуфтам бар ман вақтитон пули калон барои ман. рӯзҳои наздик пайгирӣ кунед.